салом алейкум дӯсторони ММА тоҷик, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм канали Шермардон шоп мебошад ки либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешкашатон мекунад. Либосҳо аз матои қиматбаҳо ва пойафзолҳо аз чарму замши тоза мебошанд ки дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доранд. барои фармоиш дар ватсаби рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар борҳо силкаи телеграм канал дар зери видео даромада обуна шавед то гум накунед. финалисти гран-при СА дар вазни нимвазнин Фаридун Одилов пеш аз муҳорибааш бо гузоштани як пост чунин навиштааст: салому алейкум шерои нар, ҳамаатонро мешунам ва мебинам. алҳамдулиллоҳ ки шуморо дорам, дастгирии шуморо эҳсос мекунам. иншааллоҳ ман дар бораи чизе фикр намекунам. дар наздам пеш аз ҳама мақсадам истода аст. ин ҳам бошад камарбанди СА мебошад, дигараш муҳим нест. чӣ гунае ки мегӯянд саг меҷакад ва одам ба роҳаш меравад. ба шумо бародарон миннатдорӣ карда хотиррасон мекунам. бародаро, ва эҳсосот дода нашавед. барои тоҷикон беҳад давраи нотинҷиву нооромист дар шаҳри бегона. барои ҳамин мо ба беспорядкӣ ва кӯдакбозӣ машғул намешавем. вазбин бошед, мо ба амал худро нишон медиҳем. ҳамаро интизор хоҳем шуд. оғози соати 16:00 дар Москва. ёдрас мешавем ки собиқ қаҳрамони созмони СА Муслим Магомедов баъд аз маросими бандкашӣ ба назди размкори мо Фаридун Одилов омада эътироз баён кард. ба қавли размкори доғистонӣ Фаридун қаҳрамони ҳақиқӣ дар ин вазн нахоҳад шуд, зеро Муслим худро қаҳрамони ҳақиқии лига мешуморад. ташаккур ки дӯстон бо мо будед. хайр, то наздиктарин дидор.